Фаррухӣ Неъмат. Ту арӯдаи арӯс буромада метонӣ? Ту мара заншаванда карданӣ, ту оянда чӣ кор мекунӣ қати ман? Инҷо қишлоқ аст, урфу одати худашро дорад. Ту як духтари шаҳрро гирифта ба ин ҷо овардӣ. Бобо маро насиҳатгар шида дуо бигӣ. О дуо шафоат мекард, айдои падар модар баракат меёфтӣ, ту баракат меёфтӣ. Авлодод омадам, бова фикрам, бова фикрам, ама акатай дилма гирифт, безор кардам. Тамошобинони азиз, хоҳиш мекунам, пеш аз тамошои филм дар канал подписатсияро фаромӯш насозед. Имрӯз касе маҳрами асрори касе нест. Мо таҷриба кардем, касе ёри касе нест. Бар мурдадилон панд мадеҳ, хеш маёзор, зеро ки Абуҷаҳл мусалмон шуданӣ нест. Ҷое ки бародар ба бародар накунад раҳм, бегона барои ту бародар шуданӣ нест. Шояд ин гуна ҳодисаҳо дар оилаи шумо низ бошанд. Тамошои хуб. Безор кардане ки дилма гирифтан, ҳар рӯз вағ вағ вағ, акаш мебиё дара мезана, очаш мебиё дара мезана. Гуфтум ки авая ки мара қишлоқ набиёр, ман наметавонам зиндагӣ карда. И чӣ хеле хонав дарай. Бонувони азизе ки дар ҷустуҷӯи кор ҳастед, мехоҳед ки пулҳои зиёд ба даст биёред, масъалаи зиндагии худро ҳал созед, барои шумо ширкати Фаберликии Адолат дар хизмат ҳастад. Ҳамарӯза метавонед музди маошатонро аз 200 сомонӣ дар давоми моҳ то 10 000 сомонӣ ба даст биёред. Аз ҳама муҳимаш чӣ ҳастад? Нафарҳое ки як зина пеш мераванд, ан ҳамин чалаҳои тиллоӣ аз тарафи Адолат тӯҳфа карда мешавад. Нафарҳое ки як зинаи дигар боло мераванд, соҳиби тӯҳфаҳои дигар мегарданд. Бонувони азиз, вақтатонро беҳуда сарф накунед, шитобед, соҳиби ҷои кор шавед, масъалаи рӯзгори худро ҳал кунед. Ягон ҷои фан нест. Гул? Абай. Барои чӣ табит хирай? Ё деҳа нафорид? Деҳа маъқул шуд, не ки одамош маъқул нестай. Ҳар рӯз акат занг мезана, очат занг мезана, отат занг мезана. Ту арӯдаи арӯс буромада метонӣ? Ту мара заншаванда карданӣ, ту оянда чӣ кор мекунӣ қати ман? Чӣ ин гуфт? Ҳамкурсмай, заншаванда. И чӣ аҳволай? Мада маъқул нестани, мара намефора деҳам, мара гир бар шаҳр, ман наметавонам дар иҷа истода. Гул, зиғ наша, хафа наша, ман ҳамаша ҳал мекунам, фаҳмидӣ? Умуман фикр накард, умуман зиғ наша. Ман фақат мехоҳам, ки ту шод бошӣ, хирсанд бошӣ, ханда кунӣ, фаҳмидӣ? Ман ҳамаша берун айдар мекунам дар кӯшаҳо, ё ки агар нахоҳӣ, шаҳр мерем, ҳеҷ гап не. Фаҳмидӣ мара? Дар ваъдат истода метонӣ? Дар ваъдам истода метавонам. Ман то ирӯза ягон бор шидааст, ки ман гапера нагуфта бошам, ваъдаеро ки дода бошам, накарда бошам? А ман мардам, мефаҳмӣ? Барои ҳар як кори гуфтагим, барои ҳар як ваъдаи додагим ман 100% ҷавоб мегӯм, 100%. Авлодод омадам, бова фикрам, бова фикрам, ама акатай дилма гирифт, безор кардам. Бара худо чӣ кор мекунӣ, намекунӣ, гап за қатиёшон, ҳал ки масъалара. Биё. Раҷабали, як дақиқа. Хоб, гӯш мекунам, гап зан. Додари акаш як дугам мезанам, хафа нашавӣ. Инҷо қишлоқ аст, урфу одати худашро дорад. Ту як духтари шаҳрро гирифта ба ин ҷо овардӣ, ақаллан гап назадӣ ки ба як сару либосаш аҳамият диҳад. Ту медонӣ ку дар ин қишлоқ кайҳо ҳамсояҳо виҷ-виҷ доранд ки ин кадом духтари вайронеро ҳамроҳаш гирифта омадааст. Духтари хубам бошад ки мардуми деҳа фикри безеб мекунанд додар. Баъд фаҳмидам ки ин ҳамкурсат не, балки заншавандаат будааст. Дуруст, дуруст. Яке гӯш ки бародари ман, ман хела хела вақт шидагие ки ман барои мардум зиндагӣ намекунам, ба хоҳиши дили мардумам зиндагӣ намекунам. Фаҳмидӣ бародарҷон? Ӯ чизере ки ман худам мехоҳам, ӯ чизе ки мада маъқулай, ман ба хотири ҳамун зиндагӣ мекунам, ман ҳамун чиза мекунам. Ман дар фарқе чи ки мардуми қишлоқ чӣ мегӯяд? Ман барои мардуми қишлоқа зиндагӣ мекунам. Ё дар ман ягон мушкилӣ шава, ягон беморӣ шава, ягон касалӣ шава, мардуми қишлоқ меояд мушкили маро ҳал мекунад. Ман худам ҳал мекунам. Ба ҳамин хотир чизере ки ман худам мехоҳам, чизе ки мада маъқулай, ман ҳамонро мекунам бародарҷон. Додарҷон, гӯш ки бародар, ман вақт надорам. Барои ҳамин ман фарқ надорам мардуми қишлоқ чӣ мега, чӣ намега, ман кор дорам. Гӯш ки бародарҷон, биё илтимос, илтимос бародарона, ман дар рай сафарам. Як дақиқа дига сабр кун, ором шав. Хоҳиш мекунам то омадани падару модарамон камтар ором шав додарҷон. Илтимос, хоҳиш, ором шав камтар додар. Падару модар мия чӣ кор мекунанд? Дуояшонро мегирӣ, корҳоят хуб мешавад, зиндагият хубтар мешавад боз. Гӯш ки бародар, барои кор беҳтар шидан, барои кор пеш рафтан, барои муваффақ шидан ва муваффақ гаштан так падару модарам дуо бигӣ. Кору бори ман дар сатҳи олӣ ай, кору бори ман беҳтарин ай, кору бори ман дар ягон камбудӣ нест, эҳтиёҷ ба ягон дуои ягон касам надорам. Фаҳмидӣ бародарҷон? Гӯш ки бародарҷон, кору бори ман хуб ай, кору бори ман дар сатҳи олӣ ай, ман муваффақам, ман комёбам, ай ҳамада беҳтар чи ай? Ай ҳамада беҳтар чи ай? Дӯстдоштаи беҳтарин дорум, заншавандаи беҳтарин дорум ки маро қадр мекунад. Мефаҳмӣ? Ба ҳамин хотир дуора ту бигӣ ки зиндагит хуб шавад, дуора ту бигӣ ки ай ман наталбӣ, зиндагитонро ман пеш набарам, дуора ту бигӣ. Фаҳмидӣ бародарҷон? Дига ай ман пул напурсӣ, дуо бигӣ ки дига ай ман пул напурсӣ, занг назанӣ ки зан касалай, занг назанӣ ки фарзандам касалай, занг назанӣ ки падару модарам касалай. Бас, тамом. Ҳамин ман дар ҳаёт ба дунё намеомадам, шумо чӣ хубӣ кардед? Фаҳмидӣ? Фаҳмидам додарҷон. Фаҳмида бошӣ, ором бош. Фаҳмидам додарҷон. Гулҷон, мембарам дар ту, бо хафа нашида бошӣ. Ман ҳамаша ҳал мекунам. Ман туда ваъда додам ку мушкилиро ҳал мекунам, мушкилиро ҳал кардам. Мерем. Биги сумката рафтӣ. Вазмин ай? Биё ман худам мегирам. Бародарҷон, гапҳои мана дигар хотират наброр. Чӣ хеле ки ман гуфтам, чӣ хеле ки ман гуфтам, ту дуо бигӣ. Фаҳмидӣ бародар? Ту дуо бигӣ. Ман зиндагим, ҳаётам, ҳама он чизеро ки мепурсам ва карданӣ мешам, ана аянгат мепурсам. Аянгаи оянда, ай заншавандаам. Ҳа Гулҷон? Мебараш, мерем. Вале хуб, ҳар кор пушаймонӣ дорад. Ягон чӣ пушаймонӣ надорад. Рафиқи ма, дӯсти ма, оилаи ма, зиндагии ма, хушбахтии ма ҳанамин гулай. Гул. Хушбахтӣ дар ҳамин бошад. Хушбахт бошӣ додар, паноҳат бар Худо. Зинда бошӣ. Бобо маро насиҳатгар шида. Дуо бигӣ. О дор шафоат мекард, айдой падар модар баракат меёфтӣ, ту баракат меёфтӣ. Насиҳат кард. Мерем. Барош ман ҳеҷ гапо ҳам ба фикрам нафорид, ҳа? Э хайрат халос шудем, ами шуд. Тамом мерем дига ҳаёти дорем ами ҳамин. Соб.